525,000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ дар 102 микрорайон. Бинед чӣ қадар манзараи зебо. хона коробка нест дӯстони азиз. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 102 микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф қараболо ва хонаи фурӯшӣ дар манҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. ин тарафи двори бино мебошад дӯстони азиз. се подъезд дорад. подъезди байнангӣ медароем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага кардагианд бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 13 ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. баъд аз таъмир оли ягон кас зиндаи кадагӣ нест. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 525,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. тирезаҳои хона бошад. тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4 та 5 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона албатта ки бо барқ, об ва отопление таъмин мебошад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.